ташкилоти ҷамъиятии Сафӣ дар ҳамкорӣ бо Риёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд тасмим дорад корхонаи коркарди халтаҳои коғазинро таъсис диҳад. Ин кор дар доираи лоиҳаи Фонди экологияи глобалӣ барномаи гранти хурди Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Масъулин доираи ин мавзӯъ мизи мудаввар ташкил карда, оиди то куҷо муҳим будани ин гуна корхона дар вилояти Суғдро баҳс намуданд. Мақсади асосии лоиҳа ин кам кардани халтаҳои пластикӣ ва таъсиси заводҳои хурд барои истеҳсоли халтаҳои коғазӣ аз лиҳози экологии тоза ба ҳисоб меравад. Круглый стол, который мы проводим с заинтересованными партнерами и лицами, организовано для того, чтобы обсудить меры безопасности стойких загрязнений пластиковых и полиэтиленовых пакетов и возможности замены пластиковых полиэтиленовых пакетов на безопасные экологические продукты, как экопакеты, пакеты из экологически чистых материалов. масъулини ташкилоти ҷамъиятии Сафӣ гуфтанд, ки дар доираи лоиҳаи мазкур нақша доранд ташкили коргоҳи хурди истеҳсоли халтаҳои коғазинро ба роҳ монанд. Лоиҳа дар якҷоягӣ бо Фонди рушди ҷамъиятӣ ва филиали Ассотсиатсияи миллии маъюбони Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Кумитаи минтақавии ҳифзи муҳити зист, Кумитаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, Истиравшан ва ноҳии Бобоҷон Ғафуров амалӣ карда мешавад. Дар доираи лоиҳа 30 нафар аз гурӯҳҳои осебпазири аҳолӣ, аз ҷумла модарони яккаву танҳо, оилаҳои камбизоат ва нафарони имкониятшон маҳдуд ба корхонаи коркарди истеҳсоли халтаҳои коғазӣ ҷалб карда мешаванд. Мы должны активно принять участие и обсудить все меры, которые в дальнейшем будут способствовать сокращению использования пластика. И необходимо будет продолжить информационные мероприятия, информационные кампании в социальных сетях. Внутри года проведение акций в начале июня показало, что в принципе население готово использовать экологически безопасные и чистые материалы и отказаться от пластика. сармутахассиси шӯъбаи назорати давлатии истифода ҳифзи замин ва муомилот бо партовҳои Риёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд Носир Яъқубов дар мавзӯи таъсири партовҳои пластикӣ ба муҳити зист баромад намуд. Вай таъкид кард, ки шуруъ аз солҳои 90-уми асри гузашта ба зарф ва пакетҳои пластикӣ бинобар сабаби арзон будан ва имкони истифодабарӣ барои нигоҳубини ҳама намуди маҳсулот талабот зиёд шуда буд. Аммо таъсири манфии пакетҳои пластикӣ ба муҳити зист ба зудӣ эҳсос гардида, ҷомеаи ҷаҳонӣ барои даст кашидан аз истифодаи онҳо чораҷоӣ намуданд. Тибқи маълумоти коршиносон дар як сол беш аз 4 триллион пакети полиэтиленӣ дар гардиш қарор мегирад, ки аз таъсири он ҳамасола 1 миллион парранда, 100 000 ҳайвоноти баҳрӣ ва шумораи зиёди моҳиҳо нобуд мешаванд. имрӯз дар як қатор кишварҳо барои истифодаи пакетҳои пластикӣ маҳдудият ҷорӣ гаштааст. Масалан дар кишварҳои Дания, Олмон, Ирландия, Амрико, Танзания, Австралия, Англия, Латвия, Финляндия, Исроил, Чин, Италия, Ҳиндустон аз истифодаи пакетҳои пластикӣ даст кашида истоданд. ҳамааш аз кишвари Тайван сар задааст. Соли 2001 дар Тайван пластикаро душмани экология муҳити зист хонда, шурӯъ аз соли 2003 фурӯши пакетҳои полиэтиленро дар марказҳои тиҷоратӣ мамнӯъ эълон карданд ва акнун ҳама харидорон бо борҷумҳои лахтагин вориди мағозаҳо мешаванд. ин ташаббуси Тайван дар кишвари Ирландия дастгирӣ ёфта, аз соли 2005 барои истифодаи пакетҳои пластикӣ дар ин кишвар андози экологӣ ҷорӣ гардид, ки ба коҳишёбии 90% пакетҳои пластикӣ оварда расонид. масъулин ҳангоми мизи мудаввар таъкид карданд, ки истифода намудани пакетҳои полиэтиленӣ ё худ пластикӣ ба саломатии инсон зарар дорад. Барои нигоҳ доштани саломатии сокинон бояд халтаҳои коғазин истеҳсол карда шавад. Дар доираи амалишавии лоиҳаи Фонди экологияи глобалӣ барномаи гранти хурди Созмони Милали Муттаҳид дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташкил намудани коргоҳи хурди истеҳсоли пакетҳои коғазин, масъулин нақша доранд чунин пакетҳои аз ҷиҳати экологии тозаро истеҳсол кунанд. гузориши Фарзона Шамсиева, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.